Lekin bardorîn ayfoni gizala ovardagin bardorîn ayfoni чётки нархиш 1800 сомон айфон 14 Pro Max 1800 сомон айфон 14 Pro Max ин свети голд ин свети хели шайбу ин свети хели чишайна айфон 14 Pro Max 1800 сасай гизала ин ё бо оригинало дорем ин пачка оригинало дорем ин неш бо дорем ин ишам айфон 13 Pro Max ин бардоро тамошо кин ай нарх навои телефоно бардоро бо хабаршин шаҳри Қурғунтепа кӯчаи Баҳор магазини якай симона ин бардоро марҳамат тамошо кунед лобои хе телефонҳоро дорем шаҳри Қурғунтепа кӯчаи Баҳор магазини якай симона айфон овардаги рехтаги айфон қурбчаш қати шумо телефонҳо истифода бурдаги шидаги биёред болои сумтен мешава шаҳри Қурғунтепа кӯчаи Баҳор магазини якай симона шумо телефонҳо истифода бурдагитона биёрем бардоро болои сумтен мешава хеле мина пардоро иҷодан беувам дорем навам дорем лобои хе телефонҳо аз бардори тикток YouTube канал дорум дар YouTube телефон тиҷа ба ҳарфои тоҷикӣ бизанем бардоро дар YouTube ба ҳарфои тоҷикӣ телефон тиҷа бизанем YouTube ам канал дорум дар YouTube ба ҳарфои тоҷикӣ телефон тиҷа бардоро марҳамат дина